Салом алейкум, дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хоботан сиҳат ҳастен. Ман имрӯз видео кардам ки одамо бисёр хостанд ки барои худашон каталоги 15 2020 тамошо кунанд. Инама ҳамаи инҳоро скриншот карда аз личный кабинет Oriflame ҳамаашро барои шумо пешниҳод кардам. Марҳамат, то охир тамошо кунед ва ман дар поини комментария ссилкаи ҳаминро бо закрепид мекунам ва номери телефони худамро ватсапро мемонам. Касе хоҳишмандад, марҳамат вай кунед, нависонед ватсап имо, ответ медиҳам барои заказҳоятон.